Ассалому алейкум, чихелин шербачо, созакин, хубакин, саломатитон хубай. Ҳама кор бурун иштиак, бародари азиз, нигоҳ кунем. Ма хостам шумода эълонтон кунам, бародар метро Калужский. Бародари азиз, бидруен хуб да консерт тамошо кунем. Вақте ки занг мезанен, айноми канали Бобои Лангари нигоҳ кунем. Мақсад ҳамуҷа чи чизош бепулай ба назар мегиранд, барои шумо бепул карда мешавад. Узиш ҳами галауни узияй бародари азиз. Бидруен хуб тамошо кунем. хоҳиш аз шумо мекунам бародари азиз, фақат лайк ва комментарияҳои хубро фаромӯш накунед. мо ҳаракат мекунем ки барои шумо худованди меҳрубон ба балинсаву милиса нағалтем. бародарое ки бемор ҳастанд, мо кӯшиш мекунем ки аз тарафи мо як ҳадди ақал ёрдам барои бародаромон бошад. бародарои азиз, шумо дар киҷо дидем, киҷоҳо дамихелӣ мебинем? Нест, вообще нест ҳамин чизо. алҳамдулилло ман қа меҳнат мекунам, қа заҳмат мекашам, қа барои бародарои муҳоҷир, барои модарои муҳоҷир ҳадди ақал шумо як лайка намемонед, ҳамҷо як комментария хуб наменависонед. бизанеш ҳам мардаи хуб ҳамин конкрет набизанеш дастгириш кунем ки дуфар я бобу бинем бигем ки бест ҳамин хелка балинсае ки бепул мерай узид мекуна мерай мебинад е мардакои хуб медонем. ман кӯшиш мекунам барои шуморо шерои нар шумо ман намедонам ким чизо менависем. ай кадомед ки душмон мекунем душмон карда мегирем. аллои меҳрубон худаш дидестай. худо нигаҳбон. ассалому алейкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. бародарои азиз, хоҳиш аз ҳар як тайти мекунам хуб навора да консерт тамошо кунен, нигаҳ кунем. бародарои муҳоҷир, модарои муҳоҷир, аким меган ҷангал бехук намешава, медонам ки баъзе дашно ҳақорат мекунен. неки ман барои ҳамин дашмон мехкагиёра, барои ҳамин ҳақоратчиёра ина алҳамдулилло дар клиникаи бародарои тоҷикои худмон қарор дорем. ҳар ҳамиҷа омадагиам доктор шоҳиди зинда ҳай ки доктора маҷбур кестам ки арзонка бепулка ки биёян. ҳамин хел аст доктор. ана бародарои азиз гӯш кунед. қарор дорем дар метро Калужский. метро Калужский. нигаҳ кунем бародарон. кадом медад ки мисол маълумоти пра дар кор ки ҳаст, мо номероро пешра мемонем. бародар мо погиза адреса роӣ мекунам. хел аст. як места палаҷони ҷошта миёй ба ҳамҷара да минута рай. нигаҳ кунем бародарои азиз. духтархона клиника миёй бародарое ки алҳамдулилло дар ҳамиҷа қабултон мекунанд. аз номи канали Бобои Лангари бепул миёй узӣ мекуна, ягон сумта намегира бародари азиз. фақат ма бо гуфтесам бародаро, баъд нагӯем ки ана биёй ман намедонам чӣ коро гузаштаест дар инҷа баъд бигӯӣ ки ана мара бепул гуфт. Не, фақат бепул узиш бародари азиз. панят на ки ҳамин лубои одам миёя узӣ мекуна. хел аст. ҳаввал узӣ мекуна, мебина чӣ гап аст чӣ гап нест. ё зан ё мард боша, касе ки боша марҳамат миёем. худо хоҳад насиб боша бибинем ки кор борон нормалияй, бибинем ки дальнейший созай. бо следующий видео мо ягон чизи дигаша придумат мекунем. бародаро, ман дар ҷое гуфтаестам алҳамдулилло мерам, кӯшиш мекунем ки барои хоҳарои муҳоҷира, барои бародарои муҳоҷира яъне ки сабуктар боша. барои ҳамқа бародарои азиз, дар метро Калужский қарор дорем. ҳозир қатъи доктор суҳбат мекунем, мерем қатъи дигарошам суҳбат мекунем. бародарҷоно метонен марҳамат биён. аввало мегӯ парвардигоро соф бемор нашен, муҳтоҷ ба таҳани дари балниса нашен, ё ки муҳтоҷ ба таҳани дари дигар касон нашен, ё ки муҳтоҷ ба ман нашен ки зангам бизанен. но саломатитона нигаҳ кунем, хая ки мешавад. хел бародари азиз, ҳозир ба доктор суҳбат мекунем. чӣ намуд духтаро ҳаст дар инҷа, чӣ намуд лечени мекунанд. мақсад метонем ки бо занг бизанен маълумоти прара хитон бигирем. доктор, салом алейкум бародар. хуб ҳастӣ бародарам? саломатӣ хуб? кори бурама хуб тинч? як салом алейкум ки бародарам. бародари азиз, ман микрофона доктор бисёр гап паст гап мезанад. аки хай мо институти шӯъбаи фалак тамом кардем бародаро. ман намешинем 100%. хуби доктор, як салом алейкум. ассалому алейкум бародарони гиромӣ, подписчикони Бобои Лангари. имрӯз Бобои Лангари дар клиникаи мо омаданд ва барои
мардуми тоҷик ва барои мардуми муҳоҷир скидкаро пешниҳод кардам барои шумо. дар ин клиника ҳамаи мутахассисон кор ва фаъолият мекунанд, аз қабили доктори уролог, андролог, хирург, офталмолог, гинеколог ва дигар мутахассисон кор ва фаъолият карда истоданд. зиёда аз 1 сол мешавад ки клиникаи мо барои муҳоҷирон хизмат карда истоданд. агар аз соҳаи урологӣ ва андрологӣ агар гирем, айни замон дар ин клиника беморони муроҷиат мекунанд ки аз шикоят доранд аз илтиҳоб гирифтани роҳҳои узвҳои таносул, бенаслӣ ё ин ки фарзанддор нашуданд ва онҳо аз тамоми мутахассисон гузашта, ташхисҳои аниқро гузашта ба онҳо табобат фармуда мешавад ва инчунин беморони муроҷиат мекунанд ки аз қабили васеъшавии варидҳои узвҳои таносул, яъне варикатсели мегӯянд, ё ин ки ҷамъ шудани об дар моядон, гидратсели мегӯянд ва онҳоро низ хуб табобат карда мешаванд ва инчунин занҳои ҳомила ки айни замон дар шаҳри Москва қарор доранд ва барои таваллуд кардан онҳоро ба беморхонаҳои давлатӣ қабул карда намешаванд, ба онҳо картаи ҳомиладорӣ кушода мешавад ки ба онҳо барои таваллуд кардан хеле муҳим аст. қади калидошаишон те ӯ тарафша биё ина нигаҳ кунем бародари азиз, инҷа ҷои мешинем кофечой карда мумкин аст. Салому алайкум. Чӣ хеле бародарам? Хубитинҷи? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. доктор хубӣ? Як салому алайкум ки бародарам. Салому алайкум бародаро. Клиникаи доктор Ядим Аспирин. Ман Холиф Ҳабибулло, доктори хирург мебошам, ҷарроҳ. Дар клиника муддати 8 моҳ шуд кор ва фаъолият карда истодем. Ҳама кора хуб аст? Алҳамдулиллоҳ. Дигар соз бошед, тен бошед. Бародарро чӣ тавсия метиҳӣ? Чӣ процесда кор мекунӣ? Чӣ соҳада кор мекунӣ? Суҳбат мекардӣ ки бародарое ки ҳамин хел алои меҳрубон соф касалшон накунад. Можед хаяк мешава ягон хел дард аз ҷониби Парвардигор аст. Дар клиникаи доктор Ядим Аспирин ҳама гуна ҷарроҳие ки тавассути бедардкунии мавзеъ гузаронида мешавад, яъне местни анестезия мегӯянд, гузаронида мешавад. Аз қабили ҷарроҳиҳои урологӣ низ инчунин гузаронида мешавад. Варикатсели, гидратсели, яъне васеъшавии рагҳои моядон мегӯянд, яъне варикатсели, ё ин ки ҷамъшавии об дар моядон, гидратсели. Ҳама навъи метавонӣ бифаҳмонӣ? Ман ҳеҷ бомба мефаҳмам. асосан дар клиника ҷарроҳие ки гуфтем тавассути бедардкунии мавзеъ, яъне ки ҳамон бедардкунии мавзеъ яъне чие? ҳамон ҷое ки дар оператсия гузаронида мешавад, ҷарроҳӣ гузаронида мешавад, ҳамон минтақа танҳо бедард карда мешавад. мақсад мо дар ҳамон минтақа кор мекунем, ҷарроҳӣ мекунем, касал яъне хуб мақсад дар ҳолати бедорӣ метавонад бо мо суҳбат карда, мо ҷарроҳии худро озод гиронем, бале. Аммо дардро ҳис намекунам. Ин ба воситаи наркоз аст? Не, наркоз ин обши дар ҳолати умумӣ, яъне касал дар ҳолати беҳушӣ аст. Бедардкунии мавзеъӣ фақат ҳамон ҷое ки мақсад ҷарроҳӣ карда мешавад, ҳамон ҷо бедард карда мешавад. доктор, мисол мегирем, як бародар як дасташ мешкана, як чишм, ма метавонем ки пеши худат роиш кунем биёям? албатта, инҷо мақсад даст мешкана ё ки по мешкана ё баромадҳо мешавад, мо мутахассис дорем, травматолог мекунад. Бале, яъне ки бе ягон чи мекунам. Бале, ҳатман обязательно. Мо инчунин аксарият мо дар муроҷиат мекунанд шахсоне ки нохунҳояшон дури гӯшт медарояду чири мегирад, зардоб мегирад, ба нисоҳои давлатӣ муроҷиат мекунанд, айсоби документ надоштан ҳамин чиза намекунанд. Албатта агар карданам бо нархи қимат, бениҳоят қимат. Дар мо хизматрасонӣ мақсад ҳам арзонтар, ҳам сифати баланд карда гузаронида мешавад. боз муроҷиат мекунанд шахсоне ки бавосир, геморрой мегӯянд, бавосир. дар клиникаи мо ба ғайр аз ҷарроҳии бавосир, яъне геморрой, гузаронида мешавад склеротерапия. Мақсад
бале Я говоришь, не знаю. асосан То есть процесс это. бале асосан Дига, бабидан баречи гуфтда. Я хеле шам гемарои дора дашно махурад чио мекунад. Бародаро азиш шухе мекунем кавкав шухия кардан дар кораку. баъзеш мешавад ки ҳоҷат ба ҷарроҳӣ нест. Мо метавонем тавассути консервативен тавассути доругӣ склеротерапия мегӯянд, яъне ба даруни ҳамон узв ба даруни ҳамон гиряҳи геморроидагӣ мо дору роӣ мекунем. Муддати 3-4 рӯза аллакай геморрой нест. Гумшин. бале гум мешавад. Анак гроишон кадар. гузарондани хатна мақсад хатна чӣ хеле ки мо медонем дар шаҳри Москва шахсоне ки документ надоранд мақсад дар тоҷико бениҳоят бисёранд одам муроҷиат мекунанд барои ҳалол кардани дасти фарзандони худ. Мақсад кӯдак аз 3 моҳа боло мо метавонем то 4-5 солара хатна кунем. А калонша чи? Ака калони бача бо Ама чи ар доктори ҷура дорем 46 доллар будша ҳалол кунад. мекунам. бовар як доктори ҷура дорем гул 46 доллар. ولی ما خدا خواهد ویدیو را بکنم میمونمش و ممکنه که توجه بگید 46 دلار دست حلال کرد بوا کرد و میگه که как себя чувствуешь میگه که очень хорошо. мекунем проблема нест. Масъалаи хатна проблема нест. баъд масъалаое ки бемориҳое ки фасодиянд, масалан ягон пӯчак мешавад, ягон карбункул, фурункул, абсцесс, гнойни бемориҳо ва ҳазор мо метавонем дар инҷа мақсад тавассути бедаркунӣ мағзия гуфтем кушоем, тоза кунем, таҳти назорат гирем, мақсад бо тавассути перевязкаҳо ҳама кунавараш. Агар рафту объёми ҷарроҳӣ калон шуд, мақсад ҷарроҳие шуд ки аппендитсит, холестектомия, мақсад бемориҳое ки дар бурушнои полус яъне ки шикам кор мекунанд, мо метавонем ки бале тавассути общий наркоз яъне направление тем ба больницаҳое ки мақсад бо шиносои операцияе ки калон карда шумо шиносои доред. бале шиносои направление метавонед унҷа бе ягон исусот бале қабул бе ягон мамнуият бо нархи дастрас сифати аъло. иншалло дар хизмати халқи тоҷикем дар шаҳри Москва. саломат бошед бародарам. алло нигаҳбон. Зинда чӣ бошед. хизмате шуд ҳамиҷа демакав. бародари азиз шунавиден боз ҳам як бори дига мегӯм парвардигор бемортон накуна. ҳай ки кишед ҳамин хел ҳолатҳо метавонед ки бародар монда муроҷиат кунад. ана геморрой тавбанди кардааст. доктор салому алайкум. чӣ хеле бародарам хуб ҳастӣ? ана алҳамдулиллоҳ раҳмат. мо 4 та суҳбат мекунем. меша мо беҳтарин 4 та суҳбат мекунем. гапи худна гап мезанем мебинем ма чӣ хместам. доктор хубӣ? шумо хуб ҳастед? алҳамдулиллоҳ. як салому алайкум кун бародаро хати. салом алайкум бародарон. мо доктор травматолог ортопед яъне шикаставанд. марҳамат бар ин клиникаи мо аспирин муроҷиат кунед. ҳамаи намуди осебҳо яъне кадме ки травма мегира марҳамат травма ё осеб ба тоҷикӣ гуфта мешавад. марҳамат муроҷиат кунед. мо ба шумо амри аллоҳ ки ёрӣ мерасонем. доктор як савол тем мумкин аст. мақсад бародарое ки мешавад ки ягон дасташон мешкана ва ягон ҳамин хел ҳолатҳо дар мақсад бе ягон чиз метавонам ки муроҷиат кунам. марҳамат ҳамаи намуди собитҳо шикасти бандои даст ёки намуди чӣ верхни конечности нижни конечности фарқ надорад. ҳамаи намуди осебҳо беғаз аз инҳоро ҳам метавонанд ки онҳое ки буғумдард ҳастанд миёндард ҳастанд муроҷиат кунанд. мо ба онҳо ёрӣ мерасонем иншаллоҳ. алло баракатта. бародари азиз яъне ки шунавидед мо видеоро дарози бад намекунем. яъне ки бародар бо забони хуб бо забони модарӣ гуфтааст ки алҳамдулиллоҳ аз даст меояд. беҳуда ин формаро дар танаҳошон намепӯшад. бародари азиз метавонед ки муроҷиат кунед. дар хизмат аст. худо нигаҳбонтон бошад. дар амони аллоҳ бошед. саломат бошед.